оё ҷоиз аст ки писарашро такбир номгузорӣ кунад савол оё ҷоиз аст ки ба писарам такбир номгузорам ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор ягон монеи шаръӣ вуҷуд надорад ки гузоштани ин номро манъ кунад такбир дар забони арабӣ ба маънои бузургдоштан ё чизеро бузург қарор додан аст асос ин аст ки ҳар як номе ки дар лафзу маънои худ маънои баде надошта бошад номгузории он бо он ҷоиз аст вале падар бояд беҳтарин ва зеботарин номҳоро барои фарзандонаш интихоб кунад шайх бакр абузайд раҳимаҳулло гуфтааст бар падар воҷиб аст номеро интихоб кунад ки лафзу маънояш хуб мувофиқи шариату забони арабӣ некӯ дар забон ширин ба гӯшфорам ва маънои олӣ ва зебо дошта бошад ву аз васфи ҳар чизе ки шариат бар ҳаром ё макрӯ будани он ишора кардааст холӣ бошад поёни сухан аз китоби тасмиятулмавлуд аз ин рӯ мо ба шумо тавсия медиҳем ки ин номро ба писаратон нагузоред зеро мо намедонем касе дар асрҳои аввали ислом ин номро гузошта бошад номҳои неки мустаҳаб монанди номҳои паёнбарон ва солеҳон бисёранд ва ниёзе ба номҳои ғариб нест шайх абдулзиз ибнибоз раҳматуллоҳи алайҳ гуфтааст барои муъмин афзал аст ки номҳои беҳтаринеро интихоб намояд ки барои аллоҳ бандагиро ифода кунад ба монанди абдуллоҳ абдураҳмон абдулмалик ва ғайра ва ҳамчунин номҳои маъруферо интихоб кунад ба монанди солеҳ муҳаммад ва ғайраҳо поёни сухан аз фатовои исломӣ ҷилди чор саҳифаи панҷсаду бистусе аллоҳ субҳанау ватаоло донотар аст